Вазъияти ҷиянатон чӣ гуна аст? Вазъият кома бо афродикани шаш хеста шуд, аз кома набуромад, вазъи ҳама хор аст. Ягон тамоми духтуро аз Самарқанд, аз Душанбе, аз Хуҷанд омадем, ҳама дидан, ҳамон марди сери асосӣ варам кард, ки кома баъзе як 90% гаранти нест, 10% гаранти додасан духтуро, ки ягон намедонам, шиштагӣ. Чӣ ҳодиса шудааст, ки мақсад як якбора ба ё панҷ нафар зӯрӣ кардиянд? Ва ё ҳамсину соли ҳамин ҷиянатон борӣ буданд ё ки калонсол ҳастанд? Якеш хурдеш ҳами одами хурди, дигари силиннои, дигараш даҳу 11 чор дигашу, якеш оиладор, сину солаш калон. Характери ҷиянатон чӣ хел буд? Хеле ҷанҷолӣ буд ё ки бачи на? Як бачи ором буд. Ман худам як 4 рӯз пеш рафта будам, хеле суҳбат кардам, баъди ҳуҷҷатотш талаб кардам, ки оварда касби худам касбам муддат мактаб суҳбат кардам, нафсимуш як воқеа 4-5 рӯз пеш буд. Як қадараш мураккаб буд, мураккаб бисёр. Ман Духтурон оиди саломатии кӯдак чӣ мегӯянд? Ҳамин бачаҳо зада буданд ми? Ҳамин бачаҳо дутеш ҳамин бандаби ширин мактабамо тарбия мактаб, баъд директор дорад, на роҳбар қишлоқшам бисёр, мактабишам бисёр, ягон мактаб хел соғ надошт. Қирғиз буд директори мактаб, сохторо фарёд мекунад, хеса аз хонаш ин тараф намезод. Манам худам ҷоншин дорем, ки кори шудиди як воқеа шуд, 10 бор рафта падару модарш хабар медид, ки донишҷӯи мо 6 рӯз шуд, директори мактаб хонандаи ман хел шудид, дар куҷо чикор. Падару модари онҳое, ки дар ҳамин ҳодиса даст доштанд, омаданд, хабар гирифтанд, кӯмак карданд? Кӯмакшон лозим меомада, ягон ҷош кӯмак накардан наметавонад, барои гуноҳи гуноҳ ба инаш паҳн месозад. Омадан, хабар гирифтан, як чор нафар шуд, як нафар дигаш омад, наомаданд. Мо ба ҷияни шумо шифои комил мехоҳем. Ҳазор раҳмат.